варзишгарон бо се хислати худ моро низ водор мекунанд ки солим бошем, ин як, хушҳайкал бошем, ин ду ва тандуруст бошем, ин се. далел медонед чи аст? алон хоҳам гуфт. варзишгарон ба тарзи ҳаёти солим машғул мешаванд, ин як, баданро тарбият мекунанд, ин ду, парчамбардору муаррифгари ватан дар арсаи ҷаҳонӣ мешаванд, ин се. дуруд дӯстони азиз, мо барои суҳбат кардан ҳарф дорем. он ҳам сар як финҷон қаҳва дар қаҳва бо суҳробшоҳ. ҳамин чанд замон қабл як гурӯҳи калони варзишгарони бадансоз ба исилоҳ бодибилдерҳо аз як мусобиқаи бо нуфузи сатҳи байналмилалӣ баргаштанд ва бедастовард ҳам наомаданд. муҳимтар аз ҳама онҳо кишвари азизамонро, давлати соҳибистиқлоламонро, тоҷикистонро дар сатҳи байналмилал муаррифгар шуданд. ин навбат дар барномаи мазкур як нафар варзишгари муваффақи ҳамин риштаро даъват кардем ки ном дорад Музаффаршоҳ Ҳайдаров. хуш омадед ба барномаи қаҳва бо суҳробшоҳ. раҳмат ки даъват кардед. саломат бошед. пеш аз он ки суҳбатро оғоз бикунем ва дар бораи мавзӯи асосии барнома суҳбат бикунем, мехостам бидонам ки чӣ гуна қаҳва майл доред? Капучино. Капучино. хуб, хоҳиш мекунем ба мо ду қаҳва биёред. то он замоне ки қаҳва омода мешавад, мо ҳамроҳи бинандагон ва ҳамроҳи Музаффаршоҳ як сюжет тамошо мекунем ва ба нафароне ки намедонанд навъи варзиши бадансозӣ чист, он навъро пешниҳод мекунем, пас он бо суҳбатамонро идома медиҳем. бо мо бошед, баъд аз чанд лаҳза бармегардем. хуб, Музаффаршоҳ, мехостам пеш аз ҳама дар бораи чӣ гуна ба тарзи ҳаёти солим машғул шудан, умуман ба навъи варзиши бадансозӣ машғул шудани шумо ҳарф бизанем. аз кай боз шурӯъ кардед? росте ман дар хурдӣ мисли дигар варзишгарон ба дигар намуди варзиш машқ мекардам. пеш аз бадансозӣ сар кардан ба гӯштинги миллӣ машғул будам. дар вақти машқ зонуямро маиб кардам. баъд ба духтур муроҷиат кардем. гуфтанд ки рафта дар толори варзишӣ камтар почаро машқ биде, соз мешавад. аз ҳамун чен аз синни 14 солагӣ ман якум бор ба толори варзишӣ рафтам, фитнес клуб, барои машқ кардан, барои соз кардани поча. аз ҳамун чен мада маъқул шид дар ҳамин намуди варзиш. синни 14 солагӣ то ҳозир ба ҳамин намуди варзиш машғулам. яъне чанд сол мешавад аз 14 сол? яъне 11-12 сол. 11-12 сол. ва барои як нафар варзишгаре ки дар дигар навъи варзиш қаблан машқу тамрин мекард, 11-12 сол пасон тамрин кардан
дар дигар навъи варзиш фикр мекунам каме душворӣ ҳам меовард, чунки шумо шояд нақшаҳо кашида будед ки дар навъи варзиши гӯштин муваффақ бишавед ва як варзишгари хуб бишавед, билохир варзишгаре бишавед ки дар навъи варзиши гӯштин Тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ бикунед. Аммо сабаб ҳамун лат бардоштани поятон буд ки боз ҳам рӯ биёред ба дигар навъи варзиш. Хуб, душвориҳо чӣ гуна буд аз замоне ки шурӯъ кардед машғул шудан ба навъи варзиши бадансозӣ? душвориҳо аз ҳисоби надонистани бисёр чиз дар бораи хӯрок. ман ки аз худи камтар фарбе будам, вазни зиёдӣ доштам, сохтани бадан барои ман мушкил буд. аз ҳамун чайн аввал намедонистам, бисёр меҳнат мекардем, медавидем, машқ мекардем, ҳами фоизи чарба кам мекардем дар организм, дар бадан. мушкилӣ ҳамин буд ки фақат намешид. бо вуҷуди он ки маълумот доштед ё надоштед, баъзан вақт ирода сустӣ мекард ки бояд тарзи ҳаёти солим, яъне хӯроки солимро истифода кунед, истеъмол кунед, то ин ки чарб зиёдтӣ нашавад. ва чӣ гунае ки варзишгарони бадансоз аҳамият медиҳанд, ба ҷои равған бояд масалан релеф бошад, мушакҳо масалан бақувват бошад, мушакҳо намоён бошанд. асосан дар навъи варзиши бадансозӣ ҳамино ба фикрам нақши аввалин дараҷаро мебозад. хуб, пас он замоне ки тамринро шурӯъ кардед, ба шумо бештар чӣ писанд омад? чӣ шуморо ҳавасманд мекард ки идома бидиҳед? шояд дар мусобиқоте ки дар ҳамин навъи варзиш роҳандозӣ мешуд иштирок бикунед, чӣ шуморо ҳавасманд мекард? ҳавасманд ҳамин мекард ки дар ҳамун толори варзишие ки машқ мекардем, расмҳои бисёр варзишгарони хориҷӣ ки баданашон бениҳоят калон буд, хуб буд, хушк буд. аввал мехостем монанди аввал шавем. Масалан, аз ҷумла ки масалан Арнолд Шварценеггер, Ҷей Катлер, Рони Колман, ино яке аз варзишгарони ҷаҳонианд ки ҳама аввалро мешиносанд дар ҳамин намуди варзиши бадансозӣ. ҳавоёро дида мехостем ранги ҳавоё шавем. ва алон чун мо мебинем ва чӣ гуна ки дар сюжет дидем, шумо ба онҳо наздик шудаед. яъне тавонистед ки бадани худро тарбият кунед, бадансоз бишавед ва ҳамин гуна дар ҳамин навъи варзиш муваффақ бигардед. хуб, аввалин мусобиқаҳое ки масалан дар дохили ҷумҳур аз ин навъи варзишам роҳандозӣ мешуд, иштирок кардаед дар онҳо? якумин мусобиқаам дар 17-солагӣ буд дар шаҳри Душанбе. мусобиқаи байни шаҳрҳо шуд дар синни 17 чӣ гуна солагӣ. гузашт? дар вазни 75 кило ҷои дуюм гирифтем. бароятон дар аввалин мусобиқае ки иштирок кардед ҷолиб чӣ буд? ҷолиб ҷо гирифтан, ҷолиб иштирок кардан ва ё ин ки ба як дастоварде ноил шудан? ҳамаш мехостам ҷои соз бигирам. ҳама мехоҳад якум ҷо бигира, яке медонистем ки хурдум синни сол 18 поён мушкил меша. бо дар ҳамун вазни ман рақибон зиёд буданд? рақиби ман ҳамун чена чемпион республика буд. чемпиони ҷумҳур. Толибов Хуршед. хуб, ва якум ҷо гирифт. шумо чанд ҷо? дуюм ҷо. шумо дуюм ҷо. фикр мекунам дар аввалин мусобиқа ва замоне ки 17 сол доштед, ҷои дуюмро касб кардед дар мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ. ва чӣ гуна ки гуфтед пештар дигар бадансозон, дигар варзишгароне ҳам унҷо ҳузур доштанд, иштирок доштанд ки таҷрибаашон фикр мекунам аз шумо зиёдтар буд. вале ҷои дуюмро касб кардан дар ин гуна мусобиқа, ин ҳам як дастоварди хуб аст, як музаффарияти оғози хуб аст. муҳимтар аз ҳама оғози хуб аст. хуб, пас он боз ба чӣ гуна музаффариятҳо, ба чӣ гуна дастовардҳо ноил шудед? чун фикр мекунам дар ҷои худ наистодед, ба ақиб нигоҳ накардед, бояд пеш рафт, бояд рушд кард. ҳамин сабаб шуд ки бо пеш бурем, бо ягон натиҷаи хуб нишон будем. оянда баъди 2 сол ман дар ҷумҳурии Беларусия таҳсил мекардам. дар он ҷо ба вазнбардорӣ машғул шудам. барои камтар вазна зиёд кардан дар мусобиқаи вазнбардорӣ соли 2015
дар ҷумҳурии Беларусия дар шаҳри Гомел дар вазни 80 кило ҷои сеюмро гирифт. беҳтарин. Аллакай шурӯъ кардед дар мусобиқоти байналмилалӣ иштирок карданро. Беҳтарин. Олиҷаноб. Хуб, мехостам бидонам ки муҳимтарин нуқта дар навъи варзиши бадансозӣ, яъне машғул шудан ба он чист? Алон мо чӣ гуна ки маълумот дорем, шумо ба ҳайси мураббӣ кор мекунед, ба ҳайси як устоди варзиши бадансоз. Барои нафароне ки навакак шурӯъ мекунанд ба навъи варзиш машғул шуданро, аввалин маслиҳате ки медиҳед чи аст? Аввалин маслиҳат, агар медонед ба хотири чи ин суолро додам? Нафароне ки меоянд муроҷиат мекунанд, масалан мегӯянд музаффар шо, устод, ман мехоҳам, инсонҳо ҳар гуна мешаванд, ман мехоҳам вазни зиёдатиамро партоям, ё ин ки ман беяд хароби бадам, лоғари бадам, мехоҳам вазни зиёдтӣ гирам, яъне ки вазн гирам. Аввалин маслиҳате ки шумо медиҳед ба ин ду тоифа, ба ин ду гурӯҳ одамон чи аст? аввал мебинем, мақсад мепурсум, пешмаш мекардан ё не, ана саломатишон авай мекунем, ягон ҷошон маиб аст ё не. Баъд нақша барои ҳамон мақсадшона расидан Нақша мекашед? нақша мекашем, аз рӯи нақша ҳараката сар мекунем. хуб, аз ҳама вазни зиёдатие ки масалан як нафар шогирди шумо дошт, омад муроҷиат кард, чӣ қадар буд ва дар кадом муддат шумо тавонистед онро ба ҳолати ба қавле нормалӣ бирасонед? аз ҳама натиҷаи хуб шогирдам буд ки вазнаш 110 кило буд, 110 кило, қадуш паст, қадуш 169, 168. Мисли як тупча буд ба фикрам. вазни зиёдтиш бисёр буд. Дар муддати 3 моҳ бо нақшаи ҳамин хӯрок хӯрдан, машқ кардан, хӯроки дуруст хӯрдан, хӯроки дуруст хӯрдан 26 кило вазн партофт. дар муддати 3 моҳ. Дар муддати 3 моҳ. Натиҷаи олӣ ҳаст. ҳоло ӯ ҳаст бо шумо аст? Чӣ гуна ҳайкал дорад? Чӣ гуна сурат дорад? ҳамун вазне ки хароб кард шид, камтар машқа давом дод. Бо машқ сабаби вазни хушк гирифта намеша ку. Мисол агар мушакҳо калон мешавад, релиф пайдо мешавад. Аз байн як камтар вақт гузашт, ман ба он нақша додам. Вай машқро давом дод то қабема. И ози як 5-6 кило он вазни харобшудагиш зиёд не ки баданаш мустаҳкам аст. Мешавад гуфт ки ӯ аллакай як нафар варзишгари бадансоз аст, бодибилдер аст ба қавле? ҳоло не. ҳоло не. ҳоло не. бо давом метиҳем, насиб бошад. хуб, дар бораи шогирдҳо ҳарф задем. Алон чӣ қадар шогирд доред? ҳозир як 4 нафар шогирд дорам. Як 4 нафар шогирд доред. Ки дар толори варзишӣ якҷоя машқ мекунам. Барое ки аз ин зиёд шавам, ман аллакай наметавонам ҳамаи ваёра нигоҳ кардам. яъне ҳар як нафари онҳоро бояд маслиҳат бидиҳӣ, ҳине ки замоне ки бо онҳо дар толор қарор дорӣ, бо онҳо машқу тамрин кунӣ худам. Хуб, алон ки дар бораи шогирдонатон ҳарф задем, ҳамкорони мо замоне ки шумо бо онҳо машқу тамрин мекардед, дар толори варзишӣ ҳузур доштанд ва як сюжа ҳам омода карданд. фикр мекунам алон ана ҳамон сюжаро тамошо бикунем, хеле ҳам бомаврид мешавад ва як сюрприз ҳам ба қавле дорем. мехостем бубинеду бишнавед ки шогирдони шумо дар бораи шумо чӣ мегӯянд, чӣ фикру ақида доранд ва шуморо чӣ гуна васф мекунанд. ҳамроҳ тамошо мекунем ин сюжаро, пас он бармегардем сари суҳбатамон. дӯстони азиз, мо баъд аз чанд лаҳза бармегардем, моро ҳамроҳ бошед. ман 62 кило вазн доштам ва тӯли 2 сол, дар тӯли 2 сол бо натиҷаҳои намоён ҳозир 78 кило мебошад. ҳамаш бо насиҳатҳои устод, рафиқи наздик Музаффаршоҳ мебошад. бо 3 калимаи кӯтоҳ метавонам Музаффаршоҳро васф кардан. аввалаш рафиқи наздик, рафиқи беҳтарин, мақсад дар дилхоҳ ҳолати зиндагӣ ӯ метавонад дастгирӣ намояд. дуюмаш устод, барои он ки маслиҳатҳое ки Музаффар медиҳад, ӯ як одами профессионал мебошад.
музаффаршоҳ як шахсияте мебошад ки чӣ саволе ки ба миён меояд ӯ наметавонад ки беаҳамиятӣ кунад дар ин савол. Мақсад кӯшиш менамояд ки ҷавоби саволро биёрад. устоди мо беҳтарин аст ва дар ҳама ҳолат бо мо кор мекунад, меҳнат мекунад ва ба комёб шудани мо ҳаракат мекунад. устоди мо дар чанд ҷойҳои берун аз Тоҷикистон ва даруни Тоҷикистон ҷойҳои намоён гирифтааст ва дар оянда ба устоди худ комёбӣ, пирӯзӣ ва ҷои аввалро таманно дорем. طول 3 سال میشد که استاد مظفر رو میشناسم از خطای تا حاضر پیش در خطای تحصیل میکردیم از همون که تا حاضر در تربیت استاد مظفر میشم و این در این 3 سال اکه مظفر با چند چمپیونات‌های جهان اشتراک کرده جایهای سزاوار را گرفته است. من تا چمپیونات‌ها همراه او بودم. من شاهد آن میباشم که استاد مظفر در چندین مسابقه‌های جهانی اشتراک کرده نام کشور را بلند برداشته. ما از این افتخار میکنیم که استاد مظفر در چمپیونات‌های جهانی نام تاجیکستان را معرفی میکند و باوری داریم که آینده باز در دیگر چمپیونات‌های جهان باز بیشتر اشتراک میکند. дӯстони азиз, баргаштем сари суҳбатамон дар қаҳва бо суҳробшоҳ ва ёдовар мешавам ки меҳмони навбатии барномаамон як нафар варзишгари бадансоз Музаффаршоҳ Ҳайдаров аст. Хуб, Музаффаршоҳ, дар идомаи суҳбат мехостам атрофи дигар дастовардҳои шумо ҳарф бизанем. боз дар кадом мусобиқоти масалан сатҳи ҷумҳур ёки сатҳи байналмилал ширкат кардед? умуман аз дастовардҳое ки аз ин навъи варзиш доред розӣ ҳастед? бале, розӣ ҳастам. баъдан ман боз дар Хитой таҳсил мекардам. Дар он ҷо машқро давом дода дар мусобиқаи шаҳрӣ ҳамонҷо иштирок карда соли 2018 ҷои якумро гирифтам. соли 2018? соли 2018 ҷои якумро гирифтам. Хуб, замоне ки шумо онҷо таҳсил мекардед ва шурӯъ кардед дар мусобиқоти роҳандозишудаи кишвари Хитой иштирок бикунед, аз тарафи Тоҷикистон баромад мекардед? бале, аз тарафи Тоҷикистон. хуб, мусобиқа чӣ гуна гузашт? мусобиқа онҷо хай калон мегзара, фарқ мекуна. мусобиқа қариб 2 рӯз давом кард. дар вазни аз 75 кило боло ҷои якумро гирифтам. беҳтарин, як дастоварди хуб аст. хуб, гуфтед ки мусобиқа калон мегузарад. мусобиқа яъне иштирокчиён зиёд буданд. гуфтан метавонед ки аз чӣ қадар кишварҳо онҷо варзишгарон буданд? аз кишварҳо бигем ҳисоби ки мусобиқаи ҷаҳонӣ нест, аксарияташ ҳамон хитоиё хучон буд. мардуми хитои хучон буд, не ки дар ҳамон шаҳре ки мо таҳсил мекардам, машқ мекардам, аҳолиш тақрибан 8 миллион аҳолӣ дошт. хуб, Музаффаршоҳ, дар дилхоҳ соҳа вақте ки як нафар муваффақ мешавад, эҳсос мекунад ки ӯ аллакай муваффақ шуда истодааст, аз баҳри тақлид кардан ба сабки касе даст мекашад. ман мехостам бидонам ки шумо устоде доштед ё ин ки тақлид ба касе мекардед. чӣ гуна ҷараён мегирифт амин тарзи машқу тамрин кардани шумо? бисёртар маълумот аз шабакаҳои интернетӣ мегирифтем, барое ки ин намуди варзиш ба забони тоҷикӣ маълумот кам дорад. аввалин устод, аввалин одаме ки сабаб шид бо хубтар, бисёртар ҳамин намуди варзиш давай кардем. Фаридун Асанович гуфтани одам буд дар мактаб. ҳар дафъе ки ман ягон саволи бемаънӣ, ягон саволе ки ноҷиз барои тамрин кардан пайдо мешуд, муроҷиат мекардам. сабабе ки одам пеши худаш машқ кардагӣ буд, медонист. маълими информатика буд, маро мешинон дар пеши компютер, мавзӯъ медод, мегуфт бихон. ман ҳамун синфи даҳумим қариб 2-3 соат дар бораи ҳар хел мавзӯъ мехондум. мавзӯе ки рафт дошт ба ҳамин навъи варзиш? ба ҳамин навъи варзиш барои саломатӣ ана мехондум, ёд мегирифтам ва истифода мебурдам. якумин одам ҳамун сабаб шид. дуюмин одам
пешаи мусобиқаи ҷаҳон рафтам. Устоди хориҷӣ гирифтем, барое ки ва ё таҷрибашон бо дар кишвари худамон? аз Тоҷикистон берун ва ё таҷрибашон зудтар, хубтара. Қатъи вай ҳамкорӣ кардем, бо натиҷаи хуб нишон додем. хуб, бузургтарин дастоварди худ дар навъи варзиши бадансозӣ чиро медонед? Чун дар бисёр мусобиқаҳое широк кардед, шояд онҳо бошанд? Бузургтаринаш ҳамин охирон мусобиқаи рафтагимон, мусобиқаи ҷаҳонӣ. Байни аз 22 до 48 давлат иштирокчӣ бояд меомад, аз ҳисоби ҳамин коронавирус. Аз 23 давлат омадан иштирок карданд. Ҳам ба ҳамин калонтарин, бузургтарин ҳамин мусобиқаи ҷаҳонӣ шид. Дар куҷо буд кадом сол? Ана имсол мусобиқаи ҷаҳонӣ дар шаҳри Ташкент, Ӯзбекистон гузашт. Соли 2021 яъне? Соли 2021 моҳи октябр. Яъне мусобиқаи охире ки шумо дар он иштирок кардед дар ҷумҳурии Ӯзбекистон буд, дар шаҳри Тошканд ва он ҷо иштирок карданд 23 кишвар. Чӣ қадар варзишгар буд аз 23 кишвар? Варзишгаро бисёр буданд, ростӣ гуфта намешавад. Теъдодашонро гуфта наметавонед. Дурашон Аз як кишвари худмон чӣ қадар варзишгарон буданд? Аз Тоҷикистон имсол ана ҳамагӣ 15-16 нафар рафтем, як 11 нафар варзишгар баромад карданд. 11 нафар варзишгар. Аз миёни ин 11 нафар варзишгар чӣ қадарашон бо дастовард омаданд? Вазни 75 кило равшан гуфтани бадансоз дигар аст. Ана ҷои чорум гирифт. Дар вазни 85 кило ман соҳиби ҷои панҷум шудам. Боз медали тилло гирифтем, якта ҷои чорум, дута ҷои панҷум. Баъд бо як варзишгар духтари дигар вайам иштирок кард дар ду категория. Як ҷои сеюм, як ҷои дуюм. Ва фикр мекунам агар аз як ҷиҳат машғул шудани ҷавонписарон, ҷавонмардон ба ин навъи варзиш як дастовард, як музаффарият барои кишвари худамон биёрад, чун онҳо мераванд дар хуруҷи кишвар аввалин дараҷа Тоҷикистонро муаррифӣ мекунанд. Ва ҷолибияти дигар ин аст ки духтарон низ ба ин навъи варзиш шавқу завқ доранд ва рафта дар ин гуна мусобиқаҳо иштирок мекунанду ҳам Тоҷикистонро муаррифгар мешаванд, ҳам шаҳрванди намунавӣ буданд фикр мекунам. Ҳар нафаре ки кишвари азизамонро дар хориҷ аз кишвар дар сатҳи арзанда муаррифӣ мекунад, фикр мекунам ӯ аллакай шаҳрванди намунавӣ аст ва месазад ки бо дастовардҳое ки онҳо аз хориҷи кишвар меоранд ифтихор кард. Дӯстони азиз, суҳбате ки алон дорем ҳамроҳи як нафар варзишгаре ки дар самти худ муваффақ аст, барои шумо ҳам як ҳавасмандӣ аст фикр мекунам. Чун аллакай ман эҳсос карда истодам ки ба варзиш бояд машғул бишавам, алал хусус ба тарбия кардани бадани худ ва умедворам ки Музаффаршо барои мо кӯмак мекунад дар ин самт. Чӣ гуфтаниам? Агар мисол бигирем, қадди ман, баландии қадди ман 1 метру 76 сантиметр аст. Аммо ман алон 82 килограмм вазн дорам. Бисёриҳо мегӯянд ки баландии қадди инсон бояд ба вазнаш баробар бошад. Шумо чӣ мегӯед? Ман мегӯям ки дар оина худро дида бояд баҳо медиҳӣ. Барое ки Ки қадди баҳо ман медиҳад? худат агар ҳамун танат маъқул боша ба худат қатъӣ гаштан мегирӣ. Агар бинӣ ки ҷое Маъқул дора ки иваз кардан дар кора, вай бояд иваз кунӣ. Яъне масалан ман агар дар оина худро бибинам ки масалан алон ягон ҷои пинҳонӣ нест, ман вазни зиёдӣ дорам, алахусус шикам. Хуб, вақте ман худро дар оина дидам ки масалан ҳамин шикам аллакай узви зиёдӣ аст, барои онро бартараф кардан аввалин дараҷа бояд чӣ кор кунам? Аввалин дараҷа Кам хӯрок хӯрам? ба Музаффар алоқа мекунем. Ба Музаффаршо алоқа мекунем? Баъд роҳи осон, роҳи кӯтоҳша, роҳи дурустша нишон медиҳем. Яъне ба шогирдӣ қабул мекунем? Ба шогирдӣ қабул. Беҳтарин. Хуб, то ҷое имкон буд, то ҷое тавонистем шуморо ҳамчун як нафар варзишгари муваффақ, як нафар варзишгаре ки дар самти бадансозӣ аллакай дастовардҳои хуб доред, аллакай ба ҷое расидед, аллакай Тоҷикистонро муаррифӣ кардаед, суҳбати кофӣ кардем. Фикр мекунам тамошобин низ аз суҳбати мо бо боварӣ мегӯем ки лаззат бурд, як кайфияте бардошт. Чун мавзӯи суҳбат мавзӯи хуб буд аз нигоҳи ман, барое ки ман аллакай гуфтам ки эҳсос кардам, ман аллакай роҳаташро дидам. Ман баъд аз барнома ҳатман муроҷиат мекунам ба Музаффаршо, то ин ки вазни зиёдатии худро ба қавле партофта бошам. Дар идома як бахш дорем, як рубрика дорем ки он ҷо 5 зарбулмасали тоҷикиро ҷо кардаем ва умедворем ки шумо низ
аз ин зарулмасалҳо то ҷои маълумот доред, вале мо мехоҳем ки шарҳ бидиҳед аз нигоҳи худ ин зарулмасалҳо чӣ маънӣ доранд. ба фикрам барои шумо душвор намешавад? Кӯшиш мекунед душвор мешавад? дӯстони азиз, баъд аз як лаҳзаи кӯтоҳ бармегардем ва идома медиҳем барномаамонро. бо мо бошед. дӯстони азиз, баргаштем сари суҳбатамон дар қаҳва бо суҳробшо ва қарор дорем дар бахши шарҳи 5 зарбулмасал аз ҷониби меҳмони барнома онҳа Музаффар шоҳ. хуб, аввалин зарбулмасале ки ба шумо пешниҳод мекунем ҳамин гуна аст ва фикр мекунам шумо инро борҳо шунидаед. дӯстон оинаи якдигаранд. ба фикри ман дӯстон оинаи якдигаранд. маъниш ҳамие ки ягон айби дӯста даруш мегӯӣ. яъне Мисол, камудии ягон дӯстро камудӣ дошта бошад даруш мегӯӣ. ва агар дӯст яхӣ бошад хафа намешавад, намеранҷад. хафа намеша, қабул мекунад. бихел мисол гирем, дар вақти машқ шогирдо меоянд мегӯянд устод чӣ хешидам иҷа? мақсад дастай ва оли чӣ нашидай. яъне дарҳол аз натиҷа мепурсанд пас аз чанд муддат ва наметавонӣ дурӯғ бигӯӣ. дурӯғе ки мотиватсия медиҳад, ба қавле ҳавасманд мекунад. ҳамин корро ҳам карда наметавонӣ. дарояш мегӯӣ ки ин ҳоло ҳеҷ чиз аст, ин натиҷа нест. рафта зиёдтар машқ кардам. зиёдтар машқ кардан лозим. хуб, зарбмасали дуюм, то шамол нашавад барги дарахт намеҷунбад. шунидаед ба фикрам? шамол нашавад барги дарахт намеҷунбад. фикр мекунам ки ин ранги овозаҳо, мисол фалони ягон кор кардай, неки ба ҳақиқат наздик нестай, хеле маънӣ дорад. яъне як нафар инсоне пайдо мешавад ки омада ба шумо мегӯяд ки фалониам хеле одам аст, фалониам корро кардааст, кори ғалат кардааст ва то ҷое ки шумо медонед вай ин гуна инсон нест, медонед ки вай инсони хуб аст, ӯ инсон ин гуна корҳои бад, корҳои ношоиста намекунад. пас он одаме ки ин овозаро овард бевосита мегӯяд ки чӣ хел бовар намекунӣ, чӣ хел ҳақиқат надорад, то шамол нашавад барги дарахт намеҷунбад. беҳтарин. хуб, зарбулмасали сеюм, 5 панҷа баробар нест. 5 панҷа баробар нест. маънаеро дорад ки ҳар як шахс ҳар хел мешавад, мақсад ҳар як инсон ҳар хел Инсонҳо мешаванд, гуногун мешаванд, рафтори ҳама ҳар хел аст. ва ин зарбулмасал хоси ҳамин гуна инсонҳост. хуб, дар асл нигоҳ бикунем 5 панҷа як хел намешавад. ин ангуштонро дар назар дорад. ангуштон якеаш хурд аст, якеаш миёна аст, якеаш масалан калон аст ва инсонҳо ҳам аз рӯи характер, аз рӯи дар мисоли шумо агар бигӯем азимҷуса будан ҳайкали хуб доштан ҳар гуна мешаванд ва фикрҳо ҳам ҳар гуна мешаванд, ақидаҳо ҳам ҳар гуна мешаванд. хуб, мегузорем ба зарбулмасали дигар. як зарбулмасали машҳурам аст, як мақоли машҳурам аст. инсонҳо мегӯянд ки зери коса ним косае ҳаст. чӣ гуна мефаҳмед ин зарбулмасалро? зери коса ним косае ҳаст. агар дар ҳолати мо бигирем, мисол вақте ки ягон кор карданӣ мешӣ, не ки чанд бор мекунӣ ҳавай намешавад, баъд ҳаминҷа мефикр намеғалти ки иҷа ягон гапи дига ҳаст. чӣ муаммои дигае вуҷуд дорад? хуб, мисол овардед ҳамун машқу тамрини худро ба фикрам ҳамин гуна. масалан вақте кӯшиш мекунӣ ки ягон ҷо таиваз кунӣ, бале машқ тамрини даст мекунӣ ва ғалат рафтор мекунӣ, ғалат машқ мекунӣ, масалан эҳсос мекунӣ ки натиҷа надода истодааст, ҳамин гуна фикр пайдо мешавад ки бояд ба тарзи дигар ягон чии нав истифода кунад. зарбулмасал ҳамин маънеро дорад. ҳамин маънеро дорад. ин фикри шумо. хуб, зарбулмасали панҷум, зарбулмасали охир. моргазидаро хоб мебарад, гӯшнаро на. чӣ гуна мефаҳмед? моргазидаро хоб мебарад, гӯшнаро на. ҳамин гуна як зарбулмасали дига ҳам аст. масалан истифода мекунем. ин маънеро дорад ки гӯшна бошӣ ход намебарад. намухел. яъне агар моргазида бошад, кӯшиш мекунӣ ки бо вуҷуди ҳам дарде ки дорӣ хоб кунӣ то ин ки ором бишавӣ. аммо вақте гӯшнаи хоб намебарад. хуб, дӯстони азиз, мақсад аз ҷо кардани ҳамин бахш дар барнома ин аст ки мо бифаҳмем, бидонем ки меҳмонони мо то кадом андоза аз зарбулмасалҳое ки
миёни мардум истифода мешавад, огаҳанд ва чӣ гуна онҳоро метавонанд шарҳ бидиҳанд. ҳар кас ҳар гуна фикру андеша дорад ва чӣ гунае ки маълум гашт, Музаффаршоҳ низ то андозае тавонист фикру андешаи худро бобати зарбулмасъалҳое ки мо пешниҳод кардем иброз карда бошад ва ба фикру андешаи худ онҳоро шарҳ бидиҳад. дӯстони азиз, як чизи дигарро ёдрас мешавем ки чӣ гунае ки гуфтем фикрҳо, ақидаҳо гуногунанд, ҳеҷ як нафар ба фикру андешаи як нафари дигар зид баромада наметавонад ва то ҷое ки маълумамон гашт тавонистем сирру асрори ана ҳамин зарбулмасъалҳое ки истифода мешавад барои шумо шарҳ бидиҳем. шояд шумо дигар фикру андеша доред. мо қабул мекунем ҳамон гунае ки аз Музаффаршоҳ қабул кардем. Музаффаршоҳ, анҷоми барнома буд. фикр мекунам бо шумо як суҳбати хубу ҷолибе доштем. Масалан, ман тавонистам як маълумоти хубу ҷолибе аз суҳбат бо шумо дастрас кунам атрофи чӣ гуна ба варзиши бадансозӣ машғул шудан, муҳимтар аз ҳама чӣ гуна вазни зиёдатии худро кам кардан ва фикр мекунам нафароне низ пайдо мешаванд ки вазни зиёдатии худро кам кунанд ва мушкилӣ доранд барои вазни зиёдатии худро кам кардан. агар нафаре вазни зиёдатии худро мехоҳад кам бикунад, муроҷиат кунанд алалхусус ба мураббиён, зеро онҳо хуб медонанд ки аз куҷо оғоз бикунанд ва чӣ гуна пешниҳод бикунанд ба тарзи ҳаёти солим машғул шуданро ва чӣ гуна хӯроки солимро истеъмол намоянд. дӯстони азиз, мо дар оғоз гуфтем ки як сюрпризи дигаре ҳам дорем ба қавле, яъне ки бояд меҳмони баъдии барномаро барои шумо муаррифӣ бикунем. фурсат фаро расид. дар анҷом меҳмони баъдии барномаро муаррифӣ бикунем. он меҳмон овозхон аст, овозхони ҷавон аст, овозхони боистеъдод аст. ҳамин ҷо бо шумо хайру хуш мекунем. умедворем ки барномаи мо барои шумо қобили қабул буд, мавзӯи барномаи мо барои шумо қобили қабул буд ва меҳмоне ки дар барномаи мо ҳузур доштанд барои шумо қобили қабул буд. با قلبم غم نمیخواد
از چشمم میخونی و هر طوری بوید دل بستم میدانی حرفای دلم رو از چشمم میخونی با قلبم غم نمیخواهم مثلی آسمان نمیگیرم با قلبم غم نمیخواهم مثلی آسمان نمیگیرم هستی در یادم салом ҷаҳонгир салом алайкум. хуш омадӣ ба барномаи қаҳва бо суҳробшо. як қарз мезанем ба ифтихори ҷаҳонгир ва ба ифтихори ҳамаи навозандаҳое ки алон ҳузур доштанд ва бо сароидани як таронаи хеле ҳам зебо барномаи ин навбатинаи моро хеле ҳам зебо ва хотирмон карданд. ҷаҳонгир, мақсад аз баромадат дар барномаи ин шаба ҳамин аст ки мо шуморо дар барномаи баъдӣ интизор мешавем ва як суҳбати хубу хуш мекунем атрофи ҳама дастовардҳои шумо, атрофи навгониҳои эҷодии шумо ва умедворем ки боз якчанд суруду таронаҳои хеле ҳам марғуб ва дилнишинро баҳри мо, баҳри тамошобинон эҳдом мекунед. бошад ба чашм. саломат бошед. дӯстони азиз, чӣ гуна ки дидед, меҳмони баъдии барномаи мо барои ҳафтаи оянда ҷаҳонгир Зарифов аст. мо ба шумо хайру хуш мекунем то ҳафтаи дигар. хайр хуш бошед.